ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо якчанд боз ҳам новинкаҳои паплинои дубайскиро нишон диҳам. Ина бинед, сангои дизайн. хеле буд сангои дизайна ман пешниҳод накарда будам ва имрӯз ҳам тасмим гирифтам ки якта видеои кӯтоҳ карда анами гулакора аз наздик шумода нишон диҳам. Марҳамат ина ҳоҷиёнаям ҳастай ва дигар хеголошонам. диде ина тиграм ҳастай. ино донада 160 сомонай. Касе опт мегира бо арзонтарак мешава. Санги тозаи дизайнерский. Инош бо новинка. Ина гуло нав омадан. Гули фасон. Диде? خلاصه ina bine to oxira ҳамаи ҳамино сангои дизайн. диде? чӣ хушрӯ. фасон. ана баъд бо мегзарем қисми боло. иноям ҳамаш сангои дизайн. диде? иноям ҳам хеле нархушон. ҳамашон 160 сомонӣ. диде? иҷа ҳам доинг астай, ҳам вай астай, ҳам доинг астай, ҳам чи астай. дубайский. ина кадомеша ки мехоҳед гире. диде?